Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Домти Ҷен. Номи ман Шаҳром. Имрӯз мо қарор дорем назди бозори вориси Сомон ва рӯбарӯи мактаби 91. Дӯстони гиромӣ, ина марҳамат худи мактаби 91 инҷо бошад. Бозори вориси Сомон болотарда Гипразем мебошад. Дӯстони азиз, аз инҷо агар рост равем Чимтепа мешавад. хонаи имрӯзаамон дар ҳамин бинои 14 этажаи навастройкада ҷойгир аст дар шашум ошёна. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Марҳамат дӯстони азиз, се хонага мебошад бо масоҳати 79 метри квадратӣ. Инҷо меҳмонхона мебошад, инҷо спални, сеюм ҳуҷра ва кухни, инҷо бошад ҳоҷатхонаву ванна. Марҳамат, аз меҳмонхона якум ҳуҷра сар мекунем. меҳмонхонаи калон мебошад 6 ба 3.5 ва боз хотиррасон мекунем ки доми навастройка аз 14 ошёна иборат аст ва якдумҳода аллакай меспоранд. Дом бучнагиай, дар подъезд дута лифт мешавад. лифтҳо чипхати, даромади домам чипхати мешавад. Бино соҳиби парковка ва майдончаи кӯдакона мешавад. ина худи бозори вориси Сомон, мактаби 91 ва агар болотар равем бозори Гипразем, яъне деҳқонбозор мешавад ва худи Гипразем. дӯстони азиз, меҳмонхона калон мебошад 6 ба 3.5. барои ҳамин ҷои перегородкаш тайёрай, метавонед девол кунену як балкони 2 ба 3.5 мешавад. худи хона 4 ба 3.5 мешавад аллакай. марҳамат дӯстони азиз, ҷои перегородкаш аллакай тайёрай, метавонем ба ҳазур балкон кунем дар ҳамин ҷо, чиба ки меҳмонхонаш бениҳоят калон аст. марҳамат мегузорем ба дуюм ҳуҷра, ҳуҷраи хоб, яъне спални. спалниш дӯстони азиз 5 ба 3.5 мебошад. дар назди хона мактаб, бозорча ва дигар чизҳои лозимӣ, масъалаи транспорт беҳтарин мебошад. ба тамоми кунҷи шаҳр рафта метавонед, любой намуд транспорт ҳастад. дӯстони азиз, ҳоҷатхонаву ваннаш алоҳида мебошанд. инҷо ҷои ҳоҷатхона ва инҷо бошад ҷои ҳамом, яъне ванна. масоҳати ванна хуб мебошад, ҳатто барои мошинаи ҷомашӯиам ҷо ҳаст. сеюм ҳуҷра, ҳуҷраи калон мебошад 5 ба 3.5. ҷои перегородкашам аллакай ҳаст. марҳамат дӯстони азиз, аз анаминҷо сар карда перегородка, яъне девол мешавад, ки хонаро ба ду тақсим мекунад, ҳам ба кухни, ҳам ба ҳуҷра. ана инҷо кухни мешавад 2 ба 3.5. ана инҷо бошад сеюм ҳуҷраи истихоматӣ. нархи хона $35,000 мебошад. бо савдоам мешавад дӯстони азиз. фақат наличка, яъне алиш намешавад ва кредитам додан намешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай 4866199 ватсап дорад, 988 85 38 68 имо доранд. марҳамат, занг занед, аз номи канали Домти Ҷей гап занед. мо боша хайру хуш мекунем дӯстони азиз. то боздид, барори кор шумода. худо нигаҳбонтон боша.